Ассалому алайкум тамошобинони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Умедвор ҳастам, ки ҳар яки шумо хубу тансиҳат ҳастед. Дӯстони азиз, навори имрӯзамона сар кардем аз анам хел берун дар Кореяи Ҷанубӣ. Иҷа мо ҳозир такси ждат кардастем, камтара харид кардем биромадем. Ҳозир бошад тарафҳои хона рафтастем. Насиб бошад имрӯз якҷоя як влог мекунем. Иҷа бошад камтарак харид продуктаи мо. Магазинора камера накардам, барое ки дар видеои пешина аллакай ма камера кардагӣ будам ва дар бораи нархи наворам гап задагӣ будам. Ҳавои мо инам хеле хушрӯ, офтобак, дар камерам хеле ҳаво ранги баҳор барин омадаиста, ине ки ҳаво офтобиам боша, ки хунукай. Кореядаам хеле бода ҳаво, ки зимистон камбориш, тобистон бошад боронгариш бисёрай ва тақрибан ки бигем барф намезана, лекин хунукои безеб дора. Ана хулас намхе дӯстони азиз, имрӯз бигем камтарак серкорем. Иҷози харидмона мебарем хона, мемонем. Баъд бо Мансурчика мӯи сарпаскунӣ мебарем хонаи мода. Ай ҳама проблемаи калон инами ай мӯи сари Мансура пас кардан, барое ки беҳади бад ғам метия вақти мӯи сарпаскунӣ намеиста, бисёр бад гирья мекуна. Барои ҳамин фақат мара фикр мегирад, ки чӣ хел мӯи сарша пас мекунем гуфта. Иҷа бошад хона рафтем, вақт нашуд, ки абед тайёр кунем. Сари раҳ иҷада як мамсаҷ гуфтани ҷо ҳаст. Бургерам хе чизҳои тезтайёр мефурӯшад. Дуромада абед кардастем ва насиб бошад тарафҳои вай мерем, мӯи сарпаскунӣ. Ба уҷада як чи ҳастай, бозори тоҷикӣ бигем. Анам хеле ранги ваяй корвон саховат инам хеледа, ярмаркаи мевагӣ, сабзавот инам хеле чизо ҳастай. Насиб ҳамҷа мерем, камтарак мевагиву ҳамхел чизо мегирем. Дӯстони азиз, баъд дар байнои влогмон як хабар, аниқтараш гӯем як дархости подписчикамон ҳастай, ки ҳатман мегӯм то охири влог тамошо кунед. Дастгирӣ карданро фаромӯш накунед, дӯстони азиз. тамошобинони азиз, ина иҷа мӯи сари Мансура пас кардем. Инам хел дуруғу рост гирья карда камтарак прическа карданша беҳади бад гирья кард. Иққад видео кардама, дига успед нашуд видео кунда, мультик мондама, ба гарб гирифтамша, баъд мехе мӯи сарша пас кардам. Хеле мехе дӯстони азиз, давоми влогмон дар хона мешавад. Тамошобинони азиз, иҷа мо омадем расидем хона ва дар ҳамиҷа дӯстони азиз мехоҳам, ки камтарак пухту пас карда ҳамроҳи шумо суҳбат кунам. Аниқтараш гӯем як дархости подписчика мехоҳам, ки амалӣ кунам. Дар рӯи экран чӣ хеле ки мебинед комментария. И комментария як апамон, ки дар Россия зиндагӣ мекунад. Ба ман як се рӯз пеш нависта буданд ва хостанд, ки ман дар ҳамин видео монда ба ҳама подписчиком фаҳмонам вазъиятшона, то ки ҳамаи мо шумо
фикрумона баён кунем. Шояд як камин комментарияи мо шумо боис шавад ки зиндагии апамон вайрон нашавад. чӣ хеле ки гуфтам япамон дар Россия зиндагӣ мекунанд ба мисли мову шумо ғариб ҳастанд, дар мулки мусофирӣ гӯем зиндагӣ мекунанд. пас аз ҳамин комментария навистан ма дуромада номрои ватсапшона гирифтам ва гап задем. бовар кунед ҳам хел зани ғамдида ҳастанд ки аз ҳамин катишон гап занӣ уже мефаҳмида. дар синни 1.5-солагӣ як фарзанди дустрӯяке ки аёни гӯем хушрӯyии кӯдак, аёни ширинии кӯдак аз даст додагианд бо сабаби беморӣ ва то ба ҳол бошад фарзанддор нашудаестанд. аз сабаби ҳамин фарзанддор нашудан шавҳаршон бисёр таъна медодааст. шавҳаршон боз ҳамин хуштоману хешта бораи шавҳаршонам бисёр таъна медодааст ки ту фарзанддор шудан наметонӣ ва фарзанди ҳамон аввалатам мегӯянд бо ҳамин айби худат вафот кард. гуфтам хел таънаҳо медодиянд. мегӯянд ки бисёр аз зиндагӣ дилшикаста шудам ва ба оянда ягон умеде надорам. албатта ки иҷада ма гуфтаниҳои худамам дорам. ма аллакай худчунда гуфтам ва ҳозир мехоҳам ки шумодам гӯём. и апам монда ма гуфтанӣ ҳастам ки ҳеҷ вақт ноумед нашавед. худованд бандагоне ки бо сабр ҳастаю тоқат мекунад ҳамеша дӯст медорад ва боварӣ дорам ки ба шумо як рӯз не як рӯз иншоаллоҳ фарзанд низ метиҳад. шумо фақат сабр кунед ва аз худо хоҳед ки ба шавҳаратону ба наздикони шавҳаратон тавфиқи инсоф диҳад. бовар кунед шахсони бефарзанд ба мисли шумо беҳад бисёр аст. ҳатто шахсоне мешиносам ки 15 сол 20 сол фарзанддор намешаванд. баъд ба хусти худо баъди 15-20 сол мебинӣ ки бо фарзанддор шудаастанд. барои ҳамин шумоам ҳеҷ вақт ноумед нашаведу аз худо хоҳед. бо гуфтанӣ ҳастам ки бефарзандӣ ягон ҷои айбу шар нест. ҳамаш дар дасти худои худованд кае ки хоҳад метиҳад, кае ки хоҳад мегирад. барои ҳамин таъна кардан ин ягон роҳи ҳаллаш нест. ва мо ҳамеша дуо мекунем ки ба ҳама он касоне ки ташнаи фарзанд ҳастанд худованд фарзанд ато кунад. бовар кунед вақте ки ман комментарияро хондам натонистам ки беаҳамиятӣ карда ба шумо нагӯям. барои ҳамин гуфтам ки ман ҳатман ба подписчиком ин хабари шуморо мерасонам. дӯстони азиз, биён ҳама каса и апамона бо комментарияи хубмон дастгирӣ мекунем. ман боварӣ дорам ки дар ин каналмон бисёр апаҳо хоҳарои гӯем зиндагии таҷрибадида ҳастанд ки фикру ақидашонам менависанд ва шояд як ҳамин комментарияи мову шумо боис шавад ки апамон ба зиндагӣ боз дилгармтар шавад ва ногуфта намонад ки шавҳари ин касам ҳамин видеоро тамошо мекунанд, комментарияшонам мехонанд. шояд ки ҳамин комментариҳомон боис шавад ки зиндагии ҳамино вайрон нашавад. комментариятон дӯстони азиз ма интизор ҳастам. иҷа боша мегзарем бо ба навори худмон. чӣ хеле ки мебинед мо омадем расидем хона, камтарак пухту паз кардем то омадем ки бегаҳ шид соат 7 ёки 8 буд ба фикрумда ҳамин қадар хона расидем. иҷа камтарак хомшӯрбо дохтам бо хамири булочкарам тайёр карда рафта будам. омадам осонак булочка кардам. боз камтарак хамири самбусарам дар маразеник тайёр кардагӣ буд. урам гирифтем самбуса кардем. инам хеле бигем холаи ҳама корашдеми бегаҳ. ҳаминҷа дӯстони азиз бо ҳамаи шумо хайру хуш мекунам, вале навори мо камтарак давом дорад. умедвор ҳастам ки ба шумо писанд меояд. ма мунтазири ҳамаи комментарияи хуби шумо дар бораи ҳамин апамон ҳастам. боқӣ саломату сарбаланд дар паноҳи худо бошед. дастгирӣ кардан, гузоштани лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед.